Ба шумо билетҳои арзон лозим бошад, марҳамат ба ватсапи авиакассаи Шаҳноза занг занед. Билетҳои арзон ва боваринок аст. Одам омад баландтар. Э додар, чӣ қа гиря кардастӣ? Чӣ гиря дорӣ, додарҷон? Чӣ каде? Охирам сар одам дастум дода, гуфт ки бре нон биёре, гуфт. Рафтем, гуфтак бре нон биёре, гуфт, раҳта омадем, плагум кардем, дастум доштем, а? Қади додаро. Э, барои ҳамин гиря кардастӣ, а? Ҳа? Барои дастум гиря кардастӣ? Нашавед, гиря накунед. Ташаккур. Бурум шае, ту барои Ила додарҷон, ила дастум. Раҳмат акаи. Дастма гиря навед, нон харе. Дастма гиря, гиря накун. Раҳмат ака, раҳмат апа. Гиря накунӣ, а? Маълиш, рафтем. Раҳмат апа. Э ака, ака. Медонӣ чӣ? Ина дастам доде, ҳозир мо мерем қати додарам нон мегирем, хона мебарем. О, дастма бигире, бире хона бире ака. Раҳмат ака, апа раҳмат. Оба раҳпулишам наметиҳе? Бесанат, тура и гапа кӣ гуфт? Э мардак, охи чӣ хе кӣ гуфт? Ман дили худам придумат намекунам ку. Амаки ма занша, ҷиянша, ҳамсояша Россия зан зада ки фалончира ҳеварша дар боғо мерем, пиён мебинем. Ту ҳамҷоро дидӣ я на? Э ҳо, охи э мардак, и акай тура кӣ намебина? Кӣ намебина? Ҳар рӯзи худо дар дурнои боғо пиён ховай. О ман изо мекашим охи, фахр мекунам ки аки шум сумдора, шум зани сумдору. Ай бай, ай бай, бовар мекунӣ, ӯ рӯз ина дур намерем, ӯ рӯз хонаи холам талбон шид ку, рафтум. Духтари холама талбон карданд. Рафтум, айбари боло шитум, фахр карда, қумбоқ кардам, ҳамуҷода шитум. Ҳамуҷода мо акаи ту маст буд ки каловида, каловида, каловида омаде. Э, ман изо мекашам, бо ҳамара мемона ку. Муҳайё, ҳеварут омад, мастай бо. Ҳамуҷода шарманда кардам? Шармандагиё ман нол. Оҳ, акае, оҳ, акаи бесту ту, бесту матра. Мардакҷо, Исфандиё, ғазабӣ наша. Бо нарави футболш кунӣ, бизаниша. Ӯ одами мастай. Ҳами ба хубӣ, ба хушругӣ бифаҳмонаш, насиҳатш ки охи, э, э, бугӯ, э, ака безор шудем. Оха ягон роша, биё мардак. Ай ба е токая, ай боғо мери тура ҷамъ мекунӣ. Дагиҷое, дагиҷое. Инаму таги арчада, ҳо инамҷода истодагия. Арчада? Ҳо, мардак, назанаш, насиҳатш ку, о сахт чоқиша мегирем, мебаремш хона. Малаш, тамҷа истоз мали, ман меистам, бура мардак, ҷон биги биёруш. Мали мардак. Э. Афту андоми аки мараби, аҳ, ҳами фелшад напартов ки напартов. Эхе ака, эхе, хе, эхе, э ака, акаҷон, изону мекашӣ, айба намедонӣ. Як бачаи калон, ман додари шумо, ман шумо чӣ ёд мегирам, акаҷон? Хуб, як оилаи ба обрӯ, ба маданият, э ҳамсоё механданд, мегӯянд ки акаша бино, додарша би. Ман як одами хондагӣ, худам ака одами хондагӣ. Фарзандо чиро ёд мегиранд? Фарзандо ака база нашида, э база на. Ки? Ки ҷое худо дохи, дар ки ҷое мебинем ин ҳолат фақат ин ғелтидагӣ дар мизанем. Нахо ака, мо ай шумо чӣ ёд гирем? Изоно мекаши, айба намедонӣ. Як бачаи калон, як бачаи наврас. Ки? Ман охир, ту. Ай ки ки. Изоно мекаши ака. Худ як бачаи калон охир. Гӯш ка акаҷон. Ҳамита арақхӯрия бас кунӣ ку? Ки? Худат арақхӯрия бас кунӣ ку, ман тура тамоми шаҳрҳоро мегардонам. Масалан, мисол шаҳри вай, Дубай, Туркия, Германия, Италия, Франсия, бо хулоса тамоми ҳамин дунёра ман тура гир мегардонам, додарҷон, акаҷони ма. Э, додар, гӯш кун. Мара тамоми дунёра гир нагардон. О чиво, акаҷон? Ҳамин 100 грамм арақ те, ман бунӯшум, ҳамин дунё худаш дар пеши ма гир мегардад.